ин зиндагӣ ба худ қонунҳои нонавиштае дорад, ки гоҳо касро ба ҳайрат меорад. барои ҳамин дунёи ҷазо гуфтаанд. вале афсӯс, ки хеле дер шахси гунаҳгор подоши бадии худро мебинад. афсӯс, чунки умри одамӣ ҳам мисли вақт бебозгашт аст. расул чун ҳарсола зодрӯзашро миёни дӯстону ҳамкорон ҷашн гирифт. қадаҳои аввал барои саломатӣ ва ояндаи неки фарзандон буд. аз ин таманнову шодбошиҳо таъби расул ногаҳон хира гардид. охир чӣ хел ранҷур нагардад, ки зиндагии оилавиашонро 16 сол шудаасту ҳанӯз ҳам соҳиби фарзанд нашудаанд. ба куҷоҳое ки даводав накарданд, вале бефоида. расул рӯз аз рӯз хазон мегардид. имрӯз бошад дар зодрӯзаш боз номи фарзандро ба забон гирифтанд. эҳсос кард, ки дарди бефарзандӣ хеле сахт аст. хориаш омад аз умри бесамари 16-солааш. пайҳам қадам мебардошту ғами дилашро фаромӯш карданӣ мешуд. ҳамин вақт ҷавонзани хушандоме наздаш омада зодрӯз муборак гуфт. вай бо диққат ба чеҳраи зебои ӯ нигарист. ӯро бори аввал медид. кӣ бошад? аз дил гузарониду фурсати муносибро аз даст надода пурсид. мебахшед, ман шуморо нашинохтам. ман хоҳари фаръанози ҳамкоратон Дилнавоз. дар гӯши расул садо медод Дилнавоз. бо як дидан дар дилаш ким чӣ хел ҳиссиёти аҷибе пайдо гардид. мехост аз наздик бо ӯ ошно гардад. вале чун аз шароби зиёд махмур гардида сараш дард мекард, сухани хуше ба забонаш намеомад. пас аз анҷоми маърака ӯро ба хона кӣ бурдааст дар ёд надорад. субҳи барвақт аз додзании ҳамсараш бедор шуд. чӣ дод вой дорӣ? барои чӣ шаб дер масту аласт ба хона омадӣ? корат набошад. медонам бо кадом фоҳишае зодрӯзатонро қайд кардаед. ҳамсари расул ҳанӯз гапашро ба анҷом нарасонида, расул мушт ба даҳонаш зад. дасту рӯяшро шусту ҳатто супонаашро нахӯрда ба коргоҳ расипор гардид. вақтҳои охир ҳамсараш бисёр инҷиқ шуда беҳуда рашк мебурд. айби бефарзандиро ба сари ӯ бор мекарду гапҳои носазо мегуфт. ба якдигар муҳаббат надоштанд. расул ба хона омадан намехост, вале аз ҳамсараш низ нияти ҷудошавӣ надошт. чунки ӯ духтари холааш буду, модар дар дами марг васияташ намуд, ки ҳеҷ гоҳ Мадинаро дар зиндагӣ танҳо нагузорад. ба хотири рӯҳи модар ӯ аз Мадина ҷудо шуда намехост. дар даромадгоҳ Фаръанозро диду хурсанд шуд. апа шумо чӣ хел? ман хуб. хоҳаратон чӣ хел аст? ӯ ба шумо рақами телефонашро навишта монд. расул рақами телефони ӯро навишта гирифту зуд ба ҳуҷраи корияш рафт. мехост, ки тезтар овози ширини Дилнавозро шунавад. алло, шумо кӣ? ман як ошиқи беқарори шумо. аз телефон садои ханда баланд шуд. шумо чӣ хел ҳастед расул? ман нағз. имрӯз шумо кай вақти холӣ доред? ман бегоҳӣ вақти холӣ дорам. пас аз соати 6 бегоҳӣ назди опера ва балети пойтахт во мехӯрем. ҳарду аз ҳар боб сухан мекарданду хаёл менамуданд, ки солҳои зиёд якдигарро мешиносанд. акнун зуд мулоқот мекарданд. расул бо Дилнавоз пинҳонӣ аз Мадина никоҳ басту қасам хӯрд, ки агар Дилнавоз ҳомиладор шавад, ӯ аз зани аввалаш расман ҷудо мешавад. Дилнавоз ба ӯ бовар карду зиндагиашро идома дод. бо хости сарнавишт ӯ ҳомиладор шуду расул аз шодӣ ҷои нишаст намеёфт. Дилнавоз талаб кард, ки расул ба ваъдааш вафо кунаду аз Мадина ҷудо шавад. аммо расул фиребу найранги зиёде карда ҷудошавиро қафо мепартофт. ҳанӯзам Мадина аз ангирии шавҳараш хабаре надошт. расул мехост фиреб карда зиндагии дузанагиашро идома диҳад. ҳамин хел айёрона пеши Мадинаву Дилнавоз нақш мебозид, ки онҳо бовараш мекарданд. бо гузашти солҳо Дилнавоз боз 2 духтар тавлид кард. аммо расул бо Мадина равоот дошт. Дилнавоз дар зиндагии оилавӣ аллакай хулқу атвори шавҳарашро омӯхта буду ҳис мекард, ки расул фиребгари гузарост, вале ба хотири фарзандонаш сабр мекарду мезист. Мадина аз хешу табор огаҳӣ ёфт, ки шавҳараш зан гирифтааст. аввал ҷангу ҷанҷол бардошт, вале баъд роҳи ҳиларо пеш гирифт. аз шавҳараш хоҳиш кард, ки ӯро бо Дилнавоз шинос намояд. Дилнавоз ба тақдир тан доду бо ӯ шинос шуду рафтуомадро сар кард. ба назари расулу мардум гӯё ҳарду зан ба мисли дугона буданд, вале ин дам дар дили Мадина оташи рашк аланга мезаду фикри интиқомро нақш мекашид. оқибат рӯзе Дилнавозро ба меҳмонӣ ба хонаи додараш даъват намуд. ӯ аллакай пешакӣ заҳри хӯрокро тайёр карда буд.
вале оши буридаи дар коса овардаи назди Дилнавоз махсус буд. Мадина бо ҳамдастии зани додараш ба косаи ӯ мағзи сари харро андохта буд. Дилнавози бехабар хӯрокро бо иштиҳо нӯши ҷон мекарду чизеро пайхас накард. бегоҳӣ ҳамин ки ба хона омад худро тамоман дигар хел ҳис кард. сараш ғуввос мекарду гӯшҳояш сӯзиш. шаби дароз дар хобаш дод гуфт. субҳ боз ором гардиду хоби сахташ бурд. қарибиҳои пешин Расул аз бистар ӯро такон дода бедор кард. Дилнавоз бо ҳайрат ба ӯ нигариста гуфт: чӣ мегӯӣ? чӣ шуд ба ту? ягон ҷоят дард мекунад? даф шав, ту говӣ ё буқа? беис механдид Дилнавоз. чӣ шароб хӯрдаӣ чӣ? гум шав. Дилнавоз мисли одами ақл гум карда рафтор менамуд. ба кӯдаконаш ҳатто нимнигоҳе накард. ҳатто онҳоро бо шатаву сангу чӯб дошта мезад. Расул ӯро маҷбуран ба беморхона бурд. духтурон гуфтанд ки дардаш даво надорад, чунки ақлаш сахт халал ёфтааст. Дилнавоз дигар он зани зебову олуфта набуд. ба як пиразани ифлоси баддаҳон табдил ёфт. фарзандон аз ӯ мегурехтанд. хулас Дилнавоз девона шуд. Расул бо хешу наздикон маслиҳат карда фарзандонашро ба назди Мадина бурд. аз номи Дилнавоз забонхат навишта имзояшро гирифт. гӯё ӯ аз баҳри фарзандонаш тамоман баромадааст. Мадина дар дил хурсандӣ мекард ки ҳам Расулро аз худ кардаасту ҳам соҳиби як писару ду духтар гардид. Дилнавоз бошад бо апааш мезист. ҳар рӯз аз хона мебаромаду шаб бо либосҳои ифлосу дарида бармегашт. кӯдакону наврасон аз пасаш санг партофта дили девона мегуфтанд. Фараҳноз чанд бор ба ӯ либосҳои дуруст пешонида назди фарзандонаш бурд, аммо фарзандонаш ӯро нашинохтанду пешаш наомаданд. Фараҳноз буду шудашро ҷамъ карду ӯро ба назди табибони номдор бурд, вале боз бенатиҷа. Дилнавоз рӯз аз рӯз ҷунун мегардид. Расулро бошад аз ин парвое набуд. Дилнавозро бо тамом фаромӯш сохт. Мадина бо кӯдакони Расул андармон худро зани хушбахттарини ҷаҳон гумон мекард. ба гӯшаи хаёлашам намеовард ки ҳаёти зиндаеро сӯзонидааст. аммо зани додараш дарун ғам мехӯрду дилаш гувоҳӣ медод ки рӯзе подоши ин кирдорашонро мебинанд. вақт ноаён гузашту фарзандони Дилнавоз баркамол шуданд. писари калониро ба духтари оилаи сарватманде фотиҳа намуданд. фараҳноз аз ин хабар ёфту ба сари онҳо омад. ҷанҷол кард ки модарашро ба тӯй хабар кунанд. ноилоҷ рӯзи тӯй Дилнавозро рафта оварданд. айни базму тамошо ҳангоме ки Мадинаву Расул ҳамчун падару модари хушбахт сухан мекарданд, ногоҳ Дилнавоз бо садои баланд зор зор гирист. дили писар ноаён гум зад. охир ҷигар аст. дилҳо бо ҳам наздик буданд. Дилнавоз дар саҳна мерақсиду мерақсид. одамони мешинохтагӣ ин рафтори ӯро дида дилхун мешуданд. фараҳноз ба ҳоли модари ақлгум карда нигариста дод задан мехост аз бозии қисмат. духтарон тамоман модари аслиашонро нашинохтанд. Мадина бо қираи чашм ба ӯ менигаристу аз дил мегузаронид. ин девона ҳушёр шудааст чӣ? Дилнавозро ягон табиб табобат карда наметавонист ку? зани додари Мадина ки розро мисли кӯи вазнин дар дили худ дошта мегашт, вале баъди марги писаронаш ӯ дигар тоқат накарда асли воқеаро ба шавҳараш нақл карда дод. додари Мадина ин ҳақиқати талхро шунида даст ба гиребон бурд, тавба кард назди худованд барои гуноҳи нобахшидании апаи бераҳмаш. Мадина тӯли ин солҳо боре пушаймон нашуда буд аз кирдори хеш. баръакс хурсанду қаноатманд фарзандони Дилнавозро бо меҳрубонӣ калон кард. Расул боре намеандешид ки сабаби ҷунунии Дилнавозро ҷоё шавад. ягон бор тӯли ин солҳо хабараш нагирифт, кӯмаки моддие намерасонид. фикр накард ки ӯ модари фарзандонаш мебошад. базм ба анҷом расида арӯсу домодро бо ёр ба хона оварданд. вале ҳанӯз ҳам Дилнавоз мерақсиду мерақсид. фараҳноз ба зӯри ӯро аз саҳна кашида баровард. Дилнавоз даштному ҳақораташ мекард ки ӯро даст нарасонанд. ҳама ба Дилнавоз менигаристанд. касе намешинохт ӯро. ба ҳолаш механдиданд. вале замину осмон агар ин дам забон медоштанд, шояд ба гирья медаромаданд. Мадина гарчанде назди мардум хандида гардад ҳам, аммо виҷдонаш ӯро ором намегузошт. Дилнавозро хоб медид бо мӯйҳои кушода ки сӯяш омада истодааст.
زندگی در خم و پیچ شد، به خدا خسته شدم خسته شدم. زندگی در خم و پیچ شد، به خدا خسته شدم خسته شدم. راه جستم به خطا و به خطا خسته شدم خسته شدم. راه جستم به خطا و به خطا خسته شدم خسته شدم. به دری دیده دنیا زدم انگشت نگاه، وانگشت و نشدم دیده درا خسته شدم. بسته دیدم زی پسه و نرسیدم به کسی، بسته دیدم زی پسه و نرسیدم به کسی. به سر و پای روان به سر و پا خسته شدم خسته شدم. به سر و پای روان به سر و پا خسته شدم خسته شدم.